Акай Фарух чика дасти? Сих кабоб. Молодец. Акай Фарух неми хона харида. Пол нирос нигоҳ кӯ ташкилимон кадеса. Борак шав акаҷон. Раҳмат ашмуро халқ каруна. О, хаймура. Хай созайнаки. Ина бародаро мегӯянд ки ӯ хонаону мешавад ту реклама мекунем бародар хонара харида ина полни бардошта ина. Ина навасели кадесеули. Борак шав акай Фарухҷон. Ина. Толи ба хиёл ки ба ҳами халос мехӯрӣ? Бо мекунӣ. ҷояшон халос кунда мешавад. Акай шод биё куҷа? Чӣ маслиҳат кесена ки ба ҷои? Чӣ маслиҳат дорӣ нарду? Шашлик бояд читари биёя? Шашлики хуҷанди. Не, илтимос дига ту шашлик накак. Не, дига намекунам. Ина бачаҳо ха шашлик мепаза баъд худанда ҳойтон мегем. ассалому алайкум дӯстони азиз, апаву хӯаро, модарои меҳрубон. Касе ки аз шаҳри Москва бо равон карданиян ба Тоҷикистон ба тамоми шаҳру ноҳияҳо марҳамат, ман ба шумо тавсия метавам ширкати ООО Зафар Транс. маълумоти пуррара мемонам, рақамҳои телефоншона марҳамат занг бизанен, ба тамоми шаҳру ноҳияҳои Тоҷикистон мебаранд. борои шуморо ба хости Аллоҳи меҳрубон соқ саломат боротон рафта мерасава. худованд ҳамаи шуморо нигаҳ бомоша. Panjara balam, ey yoru rafi, kujo shude nai bariman. Panjara balam, devoroy panjara balam, ey yoru rafi, kujo shude nai bariman. Oh, ey yoru rafi, kujo shude nai bariman. Zindani shudum, judo shude nas bariman. Oh, ey yoru rafi, kujo shude nai bariman. Zindani shudum, judo shude nas bariman. Bariman.